ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз дар барнома истиқлолият барои кишвар на танҳо рамзи озодӣ, балки заминаи асосии бунёди роҳҳо ва таъмини инфраструктури нав гардид. Бо роҳҳои обод ба фардои Шукурхон. таваҷҷӯҳ зоҳир намудани ҳукумати кишвар аз омилҳои муҳим дониста мешавад. бо нури омӯзгор ҷаҳони дониш равшан мегардад. баланд гардидани мақоми омӯзгор дар кишвар. созандагӣ рамзи ободӣ ва пешрафт. корҳои ободонӣ дар кишвар бо саҳми сокинон авҷ мегирад. барқ манбаи ҳаёт, рушд ва созандагист. истифодаи дурусти барқ омили пешрафти босуботии ватан. заҳмати сидқии деҳқон асоси зиндагии осуда ва неъмати рӯи дастархон. бо меҳнати софилона ва замини обод ватан шукуфон мегардад. 1 гектар замин 9 тонна шолӣ гирифтосем. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. солҳои аввали соҳиби истиқлолии Тоҷикистон бомбасти коммуникатсионӣ яке аз мушкилоти ҷиддии мардуми кишвар ба ҳисоб мерафт. Он замон танҳо 42% роҳҳои аҳамияти ҷумҳуравӣ ва 20% роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта умумфарш буданд, ки аз онҳо ҳамагӣ 1% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дошт. бо назардошти имконоти маҳдуди инфраструктураи нақлиётӣ, раҳо бахшидан аз бомбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани Тоҷикистон ба кишвари транзитӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардид. зулфия раҳимзода шарҳи бештар медиҳад. аз даврони соҳибистиқлолӣ сохтмон ва бунёди шоҳроҳҳо ва нақбу пулҳои мошингард бо вазифагузориҳои устувори пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардида, роҳсозӣ дар 2 даҳсолаи охир рушди бесобиқа намуд. дар ин давра то ба имрӯз 58 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар самти сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингард, роҳи оҳан, бунёди инфрасохтори онҳо ва таҳким бахшидани иқтидори техникии соҳа ба маблағи 26.6 миллиард сомонӣ татбиқ гардид, ки дар натиҷа соли 2017 Тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ раҳо ёфта ба кишвари воҳид табдил ёфт. роҳҳо на танҳо ҳамчун воситаи гирдгардишии нақлиёт ва молу кола, инчунин роҳҳо метавонанд ки ба рушди саноат, сохтмон, соҳаи хизматрасонӣ, соҳаи кишоварзӣ таъсири бевоситаи мусбӣ дошта бошанд, мустақим дошта бошанд. ва ин аст ки пайваста дар ин самт таваҷҷӯҳ зоҳир намудани ҳукумати кишвар аз омилҳои муҳим дониста мешавад. рушди иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ бевосита алоқамандӣ дорад бо баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ. дастовардҳои соҳаи нақлиёт ва сохтмону барқарорсозии роҳҳои автомобилгарди кишвар дар давраи соҳибистиқлолӣ беназир буда, дар соли 2025 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани қисми шоҳроҳи Кулоб Хоруқ Чин аз маркази ноҳияи Дарвоз то дарвозаи Рӯшон дар ин масир ба истифода додани нақби Тоҷикистон бо дарозии 3400 метр ба истифодадиҳии 3.7 километр роҳ, 550 метр долони зидди тарма ва пули мошингузар дар деҳаи барсеми ноҳияи Шуғнон, пули мошингузар аз болои дарёи Ғун дар шаҳри Хоруқ, роҳи байналмилалии Роғун, Обигарм, Нуробод ва 3 нақб дар ин масир. нақби 35-солагии истиқлолият бо дарозии 2605 метр, нақби Ваҳдат бо дарозии 1700 метр ва нақби Ориёно бо дарозии 1600 метр аз ҷумлаи дастовардҳои соҳаи роҳу нақлиёт мебошанд. дар соли 2025 шумораи нақбҳои мошингард аз 6 ба 10 расонида шуд, ки дарозии нақбҳо дар умум зиёда аз 27 километрро ташкил медиҳад. нақш ва аҳамияти иқтисодии нақбҳо барои роҳҳои автомобилгарди кишвар калидӣ буда, пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани нақбҳо миқдори зиёди сӯзишворӣ сарфа гардида, муҳимтар аз ҳама ҳаракати бехатари нақлиёт дар тамоми фасли сол, интиқоли саривақтии молу маҳсулот таъмин карда шуд. сабаби оне ки ҷумҳурии Тоҷикистон асосан минтақаи кӯҳӣ мебошад, хонохо дар мо бисёр ағбаҳо яъне ки зиёд ҳастанд, яъне ки кӯҳистон ки ҳаст вобаста ба ин барои осон рафтуои яъне ки воситаҳои нақлиёт зарурат ба нақбҳо хеле бештар мегардад. аз марказ ба тамом минтақаҳое ки мо ҳаракат кардем бисёр нақбҳои хуб яъне ки бунёд гардидаанд ки ин нақбҳо ба тамоми стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд. нақбҳои замонавӣ бехатарии рафтуои воситаҳои нақлиётро якчанд маротиба таъмин карданд. баъд аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ имрӯз мо мебинем ки бо суръати баланд, яъне ки ба 4 минтақае ки
аз он ки маркази мо пойтахт агар бинем ба 4 минтақа бисёр роҳҳои ба ҳамон стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ яъне ки таъмин гарда истоданд ва интиқоли молу маҳсулотҳо ҳамчи аз кишварҳои ҳамсоя ба мо бемон яъне ки ворид мегарданд. ҳамчунин дар соли 2025 корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди Данғара Гулистон 49 километр ба маблағи 131,4 миллион доллар, Гулистон Фархор 29,6 километр ба маблағи 41 миллион доллар ва марҳилаи сеюми таҷдиди роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод ки сохтмони пули калонтаринро бо дарозии 920 метр дар бар мегирад оғоз шуд. дар асоси дурнамо ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 бояд ба кишвари транзитӣ табдил ёбад. барои ба давлати транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ва осон намудани содироти маҳсулоти ватанӣ, бунёди инфраструктури нақлиётӣ ва татбиқи босамару босифати лоиҳаҳои коммуникатсионӣ талаботи замони муосир мебошад. дар ояндаи наздик роҳҳои Тоҷикистон ба сифати долони транзитӣ ва иқтисодии Чин, Тоҷикистон, Афғонистон ва Чин, Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон, Эрон, Туркия, Аврупо, инчунин Тоҷикистон, Чин, Покистон истифода хоҳанд шуд. роҳҳои Тоҷикистон дар шумори беҳтарин роҳҳои ҷаҳон эътироф карда шудааст. бо таҷдиду азнавсозии роҳҳои мошингард дар зарфи 5 соли охир тибқи арзёбии форуми ҷаҳонии иқтисодӣ, мавқеи Тоҷикистон аз рӯи нишондиҳандаи сифати роҳҳо дар байни 165 давлати ба таҳқиқот фаро гирифта шуда аз зинаи 50 ба зинаи 44 баромада, нисбат ба солҳои қаблӣ 6 зина баланд гардид. имсол аз қабули конститутсияи тоҷикистони соҳиби истиқлол 31 сол пур мешавад. конститутсия нишонаи нахустин ва муҳимтарини соҳиби истиқлолии давлат буда аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ, созмонҳои бо нуфузи байналмилалӣ ва давлатҳои дигар эътироф гардидани соҳибихтиёрии он аз ҳамин ҳуҷҷати тақдирсоз сарчашма мегирад. ҳамкорони мо шарҳи бештар медиҳанд. яке аз муҳимтарин нишонаи давлати соҳибистиқлол доштани конститутсия мебошад. 31 сол муқаддам аз ҷониби мардуми ҷумҳурӣ бо дарки масъулияти бузурги таърихӣ ва тавассути райпурсии умумихалқӣ конститутсияи давлатии навини тоҷикон қабул гардид. ин дастоварди воқеан таърихӣ барои эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёду дунявӣ, таъмин гардидани суботи конститутсионӣ ва ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ заминаи мустаҳкам гузошт. бо қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми асосҳои сохтори конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон, асосҳои вазъи ҳуқуқи инсон ва шаҳрванд ва дар маҷмӯъ ташкилу фаъолияти мақомоти ҳокимият давлатӣ ва дигар институтҳои давлатдорӣ як заминаи ҳуқуқӣ фароҳам овард ки боиси рушд, инкишоф ва қабули қонунҳои алоҳида дар танзими ин муносибатҳои ҷамъиятӣ гардид. бедиёрхобиҳову заҳматҳои пешвои муаззами миллат буд ки мо конститутсияи беҳтаринро қабул кардем. аз нигоҳи намудҳои конститутсия дар кишварҳои хориҷа гирем, конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон конститутсияи воқеӣ аст, яъне тамоми меъёрҳои он пурра амал мекунанд. конститутсия ягона аст, конститутсия аст ки сеяки онро танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ дар самти ҳифз ва ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ташкил медиҳад. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати қонуни асосӣ заминаҳои ҳуқуқии давлат, дахлнопазирӣ ва якпорчагии мамлакат, манфиатҳои миллӣ, ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷӣ ва асосҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷомеаи Тоҷикистонро муайян намуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба амалӣ гаштани ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд механизмҳои татбиқи онҳоро қабул кардааст. механизми ҳимояи ҳуқуқи инсон тарз ва воситаҳое ки ҳуқуқи озодии инсонро аз ҳар гуна дахолати беасос ва ғайриқонунӣ, инчунин ҳуқуқе ки поймол гаштанд тавассути қонунҳои қабулшуда ва хусусан қонунгузории миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, алахсус қонуни асосии давлат, яъне конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифз карда ва барқарор карда мешаванд. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз 10 боб ва 100 модда иборат мебошад, ки дар қатори конститутсияҳои беҳтарини олам эътироф гардидааст. ин санади олии ҳуқуқӣ истиқлолияти давлатии Тоҷикистонро таҳким бахшида, асосҳои сиёсию ҳуқуқӣ ва самтҳои умдаи пешрафти ҷомеаро ба меъёрҳои эътирофшудаи ҷаҳони муосир мутобиқ гардонид.
қонунгузори ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор ба конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон асос ёфта қонуни мазкур аз дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон ва санадҳои ҳуқуқии байналмилалие ки тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст иборат мебошад. баъд аз пурра мавриди амал қарор гирифтани қонуни мазкур манзилати омӯзгорон ва дигар кормандони муассисаҳои таълимӣ, вазъи ҳуқуқи омӯзгор, кафолатҳо ва ҳавасмандгардонии омӯзгор, дахлнопазирии фаъолияти касбии омӯзгор таъмин мегардад. бедории фикр, покизагии ахлоқ ва ташаккули ақлонии инсон маҳсули ранҷу машаққати омӯзгорон аст. бо заҳмати дилсӯзонаю содиқонаи омӯзгор наслҳое ба воя мерасад ки давлату миллат бо шарофати фаъолияти онҳо боз ҳам ободу зебо ва сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ ба маротиб баланд мегардад. вобаста ба дастгирии навбатии омӯзгорон қарор оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор қабул гардид. қонуни мазкур аз 6 боб ва 16 модда иборат буда, баъд аз баррасӣ ва мавриди амал қарор гирифтан мақом, ҳифзи ҳуқуқ, кафолатҳои иҷтимоӣ ва таъмини иҷрои самаранокии ӯҳдадориҳои омӯзгор танзим мегардад. қонуни мазкур аз 6 боб ва 16 модда иборат буда, дар он дар маҷмӯъ тамоми фаъолияти омӯзгор, баланд бардоштани мақоми он ва умуман принсипҳо ва ӯҳдадориҳои омӯзгор дарҷ гардидааст. қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор ба конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон асос ёфта, аз қонуни мазкур дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон ва санадҳои ҳуқуқи байналмилалие ки тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст иборат мебошад. дар қонуни мазкур вобаста ба он зикр шудааст ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ муаззаф гардидааст ки дар доираи имкониятҳои мавҷуда барои дастгирии иҷтимоии омӯзгорон, махсусан дар деҳоти кишвар, ҳавасманд намудани онҳо пайваста тадбирҳои амалиро рӯй даст гиранд. қабул шудани қонуни мазкур умуман на танҳо арз гузоштан ба заҳмату талошҳои омӯзгор, балки ба он равона мешавад ки ҷомеа дар маҷмӯъ омӯзгорро як нафари чун пешбарандаи хиради ҷомеа, равшангари роҳи илму маърифат барои насли наврас шиносанду эътирофу эҳтиром кунад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф, беҳтар кардани сифати таълим, баланд бардоштани мақоми омӯзгор, устод муаллим доимо таваҷҷӯҳи амиқ зоҳир менамоянд. зеро калиди ҳама гуна дастоварду пешравӣ ба истиқлолияти фикрӣ муаллим, омӯзгор ва хазинаи маънавии ӯ ба шумор меравад. қабули ин қонун далели рӯшноӣ аст ки таваҷҷӯҳи пайвастии ҳукумати мамлакат ба соҳаи маориф аст. баланд бардоштани мақоми омӯзгор дар ҷомеа мебошад. мо бо эҳтиром ва сипосгузорӣ ғамхорӣ ба ҳукумати ҷумҳурӣ ва хосатан ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос менамоем. қонун барои мақоми омӯзгор ба омӯзгороне ки дорои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ки дар муассисаҳои таълимӣ ва тарбиявии томактабӣ, зиннаҳои таҳсилоти умумӣ, ибтидоии касбӣ, миёнаи касбӣ, олии касбӣ ва муассисаҳои олии таълимӣ машғул мебошанд амалӣ мешавад. баъд аз пурра мавриди амал қарор гирифтани қонуни мазкур манзилати омӯзгорон ва дигар кормандони муассисаҳои таълимӣ, вазъи ҳуқуқии омӯзгор ва фаъолияти касбии омӯзгор таъмин мегардад. дар шаҳри турсунзода ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид. тадбири мазкур бо мақсади пешгирии ҷинояткорӣ миёни ноболиғон ва ҷавонон ташкил шуда бозгӯи таваҷҷӯҳи доимӣ ба таъмини амният ва тарбияи дурусти насли наврас мебошад. дар кори шӯро роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр, фаъолон ва намояндагони аҳли ҷамоат иштирок намуданд. таъкид карда шуд ки ҳамкори фаъолонаи ҷомеа бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои пешгирии қонуншиканӣ ва таҳкими тарзи ҳаёти солим дар байни ҷавонон аҳамияти махсус дорад. ҳамзамон дар рафти ҷаласа вобаста ба паст кардани сатҳи ҷинояткорӣ миёни ноболиғон андешаҳои судманд сурат гирифт. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти шугунови ноҳияи Ховалинг як қатори иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. ин иншоот дар самтҳои гуногун аз ҷумла рушди инфраструктур, таъмини хизматрасониҳои иҷтимоӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ амалӣ шуданд. гузориши ҳамкорони мо.
дар доираи истиқлоли сазовор аз ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамъияти деҳоти шугнови ноҳияи Ховаленг бо иштироки масъулини вилояти Хатлон як қатор иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор дода шуд. аз ҷумла пули мошингузари деҳаи оби шӯр ки солҳои тӯлонӣ таъмирталаб ва барои равои воситаҳои нақлиёту сокинон мушкилӣ эҷод мекард, аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдат Сомон дар муддати 3 моҳ аз таъмири асосӣ бароварда шуд. пули мазкур бо иқтидори борбардорӣ вазнин бунёд шуда ба ин васила ба мушкилоти солҳо боқимондаи бошандагони ин минтақа нуқта гузошт. бахшида ба 35-солагии ҷашни истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон пули мошингузари оби шӯро ки бо дарозии 43 метр ва паҳнои ин бошад 4,5 метр аз таъмири асосӣ баровардаем ки мушкилоти сокинони ҷамъияти шугно дар рафту омад бо маркази ноҳия ва дигар самтҳо осон гардид. сокинон метавонанд дар ҳама фаслҳои сол равоо кунанд ва молу маҳсулоти худро тариқи мошинои боркаш кашонанд. дар ин рӯз ҳамчунин бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ пули мошингузар дар деҳаи Сиёфарк бо дарозии 15 метр ва паҳнои 8 метр мавриди барабардорӣ қарор дода шуд. қобили зикр аст ки пули мазкур агарчи хурд аст, аммо барои зиндагӣ ва кору пайкори сокинон аҳамияти хоса дорад. бо таъмин ва навсозӣ шудани ин иншоот, инфраструктури роҳу нақлиёт дар ин гӯшаи диёр таъмин ва ҳаракати бемаъмунияти нақлиёт дар ҳама фасли сол таъмин мегардад. бо дастгирӣ аз таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар нисбат ба соҳаи маориф, соҳибкорон низ дар беҳтар намудани шароити таълим ва маишии омӯзгорон саҳм мегузоранд. барои омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ин деҳот хобгоҳ бо тамоми шароитҳои зарурӣ сохта ба истифода дода шуд ва минбаъд омӯзгороне ки аз дигар ноҳияҳо барои кор меоянд бо хобгоҳ таъмин карда мешаванд. мо дар маркази ҷамоати деҳоти шугнов дар муассисаи рақами 7 якта хобгоҳ барои омӯзгорон сохта супоридем. инчунин як маркази таъмири автомобилҳо сохта ба истифода додем ва дар оянда мехоҳем ки дар корҳои ободонӣ иштирок кунем. новобаста ба дурии роҳ ва мушкилоти зиёд дар ин ҷамъияти дурдаст ба мунфаршкунии роҳҳо авлавият дода мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва саҳми соҳибкорон, маркази ҷамъияти деҳот пурра мунфарш гардида ҳоло кор дар ин самт идома дорад. дар партави сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ҷамъияти деҳоти шугнови ноҳияи Ховаленг 5 иншоот сохта ба истифода додем. аз ҷумла пули мошингузар дар деҳаи оби шӯр, пули мошингузар дар деҳаи Сиёфарк, хобгоҳ барои омӯзгорон дар деҳаи Сиёфарк, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ва роҳи мошингузар дар ҷамъияти деҳоти шугнов, маркази хизматрасонӣ дар деҳаи Сиёфарк. ба иттилои масъулини ҷамъияти деҳоти шугнов, бунёди иншооти ба нақша гирифта шуда бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ин деҳот пурра анҷом ёфта бо ҳиммати баланд ва масъулияти шаҳрвандӣ, соҳибкорону шахсони саховатпеша сохтмони иншооти иловагии ниёзи мардум идома дорад. дар доираи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Вахш бошад, бунёди муассисаи нави таълимӣ оғоз гардид. ин иқдом бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ гардида барои хонандагон шароити беҳтари таҳсил фароҳам оварда мешавад. гузориш дар ин хусус. бо таваҷҷӯҳ ба сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи илму маориф ҷиҳати фароҳам сохтани шароити мусоиди таълиму тарбияи насли наврас, дар ноҳияи Вахш тадбирҳои амалӣ рӯи кор гирифта шуда, дар баробари таъмиру муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои таълимии мавҷуда, ҳамзамон дар назди мактабҳои эҳтиёҷдошта синфхонаҳои иловагӣ ва дар деҳаҳои навбунёд муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида истодааст. дар деҳаи Пахтоободи ноҳияи Вахш муассисаи таълимии рақами 38 ки дар он солҳои охир бинобар зиёд гардидани хонандагон мушкилоти ҷойи нишаст пеш омада буд, акнун аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бо тарҳи зебову замонавӣ сохта мешавад ва ҳамакнун сохтмонаш оғоз гардид. бинои муассисаи таълимӣ иборат аз 22 синфхона ва утоқи кории омӯзгорон буда, барои 800 хонанда дар Дубас пешбинӣ гардидааст. бо мақсади дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои ҳукумати мамлакат дар самти ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас, дар ноҳияи Вахш масъулини соҳа дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ ва ҷалби сокинон тавассути саҳмгузории дастаҷамъона баҳри фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. ба гуфтаи мутассадиён, бунёди бинои муассисаи таълимӣ имкон медиҳад ки мушкилоти норасоии ҷойи нишаст дар ин деҳа пурра ҳалли худро пайдо намояд. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи Вахш, Ахбор.
با اقدام ساکنان دهه نورآباد ناحیه دیوشتیش زیاده از 5 کیلومتر راه محلی منفرش گردید. گزارش همکاران ما. таҳкими истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва сиёсати созандаву оқилонаи роҳбарияти олии мамлакат аст ки имрӯз симои ноҳияи деваштич ба таври назаррас дигаргун гардида ба макони рӯ ба рушд табдил ёфта истодааст. дар амалишавии нақшаву барномаҳои мушаххаси ободониву созандагиҳои ҷашнӣ баробари харҷи маблағҳои давлатӣ саҳми соҳибкорони сарбаланду ватандӯст, сокинони эҳсонкори 8 ҷамоати шаҳраку деҳот, инчунин маблағҳои ба нияти адои ҳаҷ ҷамъовардаи ашхоси саховатпеша ки дар ҷавоби дастуру ҳидоятҳои ғамхоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон рӯ ба созандагӣ nihodанд масраф карда мешавад. мисоли равшани гуфтаҳои болозикр мунфарши асосӣ гардидани зиёда аз 5 километр роҳи аҳамияти маҳаллӣ доштаи деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти муҷун ба шумор меравад. роҳи мазкур ки деҳаи нурободро ба роҳи калони нақлиётгарди деваштич калининобод мепайвандад тибқи талаботи меъёрҳои роҳсозӣ мунфарш гардид. иқдоми бунёди роҳҳои обод бо саҳми хоҷагии деҳқонӣ дар ҳудуди деҳа фаъолият дошта ва сокинону соҳибкорони саховатпеша амалӣ гардида имрӯз сокинони сарбаланду заҳматкарини деҳаи нуробод аз бартарафсозии мушкилоти чандинсолаи роҳи ноҳамвору нообод табли шодӣ зада алҳол аз роҳи муосирӣ мунфарш гардида истифода мебаранд. бахшида ба 35-солаги истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти муҷун 86 адад иншоотҳои мақсадашон гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯза 84 адади онҳо ба истифода дода шуд. хеле ки асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон гуфтанд ки дар ҳар як деҳа бояд муассисаҳои томактабӣ ташкил карда шавад. аз ин мо иқдом гирифта дар деҳаи нуробод ва дар деҳаи ҳазорчашма 2 муассисаи томактабӣ сохта ба истифода додем. тибқи иттилои масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич то имрӯз зиёда аз 70 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ доштаи марказ ва 8 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия аз ҳисоби маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғду ноҳияи деваштич ва дастгирии молиявии сокинону соҳибкорон бо сифати баланд ва тибқи стандартҳои роҳсозӣ мунфарш гардонида шуданд. ба муносибати мавриди истифода қарор гирифтани роҳи нави мунфаршшуда дар маркази деҳаи нуробод чорабинии хотирмон доир гардид. дар ин чорабинӣ ба як идда ашхосе ки дар рушди маҳал ва бунёди роҳҳои обод саҳми муносиб гузоштанд сипоснома ва тӯҳфаҳои пурқимати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич тақдим карда шуд. фирдавс умарзода, мазбут бобозода, орзу маъруфзода, ноҳияи деваштич, ахбор. дар марҳилаи нави рушди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз ҷумла шаҳри хорух давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барои сокинон ҳаёти осоишта фароҳам овард. дар ин замина инфрасохтор дар тамоми бахшҳо таъмин гардида сатҳи зиндагии мардум боло меравад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. марҳилаи нави рушди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон барои корҳои сохмонӣ дар маркази вилоят шаҳри хорух тамоми имкониятҳоро муҳайё сохта бунёду сохмони биноҳои баландошона бо маром ҷараён доранд. раванди корҳои бунёдӣ дар хонаҳои истиқоматии 12 ошона ки дар ошонаи аввалашон бинои маъмурии филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк ҷо дода хоҳад шуд далели чунин созандагиҳо мебошад. корҳои бунёдӣ дар иншооти мазкур соли 2023 оғоз ёфта фармоишгари сохмон ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк мебошад. раванди корҳои бунёдиро СТС иншоот бо сифати баланди меъморию шаҳрсозӣ ба ҳуда гирифта ҳоло дар бинои сохташаванда 70 нафар сохмончиёни маҳаллӣ бо истифода аз техникаи муосир ба корҳои сохмонӣ машғул ҳастанд. айни ҳол дар иншоот корҳои хишчинӣ ва корҳои оҳану бетонӣ рафта истодааст. коргарон ва ин материалҳои сохтмонӣ сохтмони маҳаллӣ ҳамаш аз маҳаллии тоҳистон мебошанд. иншоот аз 2 бино иборат буда дар бинои аввал филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк ва меҳмонхонаи замонавӣ барои қабули меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ бо шарту шароити лозимӣ сохта ба истифода дода мешавад. дар бинои дуввуми иншоот 44 хонаҳои истиқоматӣ 1 то 4 уҷрага ҷо дода хоҳанд шуд. масоҳати ҳар як уҷраҳо аз 67.5 метри мураббаъ то 245
14 метри мураббаъро дар бар мегирад ки барои зисту зиндагонии бошандагони вилоят ва дигар меҳмонон муҳити созгори зиндагиро фароҳам меоварад. масъулини иншооти сохташаванда кӯшиш менамоянд ки бо сифати баланди меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳонӣ хонаҳои истиқоматии баландошонаро дар арафаи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифодабарӣ қарор диҳанд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, шаҳри Хорух, Ахбор. ҷумҳурии Тоҷикистон бо зарфиятҳои зиёди сайёҳӣ мавриди таваҷҷуҳи сайёҳону ҷаҳонгардон қарор гирифта давоми солҳои охир аз лиҳози имкониятҳои васеи сайёҳӣ ба монанди сайёҳӣ экологӣ, табобатӣ, кӯҳнавардӣ ва истироҳатӣ дар минтақа ва ҷаҳон ҷойгоҳи намоёнро касб кардааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронам. масъалаи рушди соҳаи сайёҳӣ аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар маркази асосии таваҷҷуҳи ҳукумати кишвар хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта то ба имрӯз дар ин самт дастовардҳо назар расанд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 44 000 сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз имконияту зарфиятҳои сайёҳии вилояти Хатлон дидан намуданд. вилояти Хатлон бо ёдгориҳои бостонӣ, таърихи кӯҳан, табиати зебову афсункор, гиёҳҳои шифобахшу чашмаҳои мусаффо, меваҳои шаҳдбор ва ҳавои форамаш дили ҳазорон сайёҳи хориҷиро тасхир намудааст. шаҳри Бохта таи солҳои соҳибистиқлолии кишвар қабои тоза ба бар карда, марҳила ба марҳила пешрафтаву диққатҷалбкунанда мегардад. тамоми гӯшаву канори шаҳр бо гулҳои мавсимӣ ва бо тарҳи гуногун зебову назарабо гардида, ҳангоми шабона барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон низ мусоид мебошад. дар партави сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат тадриҷан рушд ёфта ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардад. боиси хушнудист ки 11 мавзеи таърихиву фарҳангии вилояти Хатлон якбора ба ЮНЕСКО соли 2025 дохил гардид ки ин дар шаҳру ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, ноҳияи Вахш, ноҳияи Данғара, ноҳияи Ховалинг, ноҳияи Фархор ва ноҳияи Восеъ ҷойгир ҳастанд. дар шароити ҷаҳонишавӣ соҳаи сайёҳӣ мавқеи устувор касб намуда ба шуғли дӯстдошта ва доимии мардумони сайёра мубаддал гардидааст. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти олии кишвар имрӯз шаҳри Бохтар ба шаҳри мавриди таваҷҷуҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. Видно, что таджики очень гостеприимный народ, всегда стараются нас вкусно угостить, богатые угощения, очень радушно интересуются всегда, все ли нам нравится. имконияти васеъ барои сайру сайёҳат ва истироҳату фароғат таи солҳои охир бо диди муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯзи ҷаҳон муҳайё гардида, таҷдиди инфраструктури зарурии соҳаи сайёҳӣ дар шаҳр бо маром идома дорад. тибқи нишондиҳандаҳои оморӣ, ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба шаҳри Бохтар нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст. шабонгаҳ манораву иморат, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, фаввораҳои шуху дилангез, биноҳои баландошиёна ва кӯчаву роҳравҳо бо чароғҳои замонавӣ ва рангомезии хос табъи ҳар бинандаро болида мегардонад. фазои ором ва хушнудии сокинон мояи таваҷҷуҳи эътимоди оламиён гардидааст. симои Бохтари муосир комилан диққатҷалбкунанда буда, зебогиҳои он чун мӯъҷизаҳои табиӣ дилхоҳнафарро мафтун мекунад. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, шаҳри Бохтар, Ахбор. дар қоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Ҷавор Расулов ҷамъоварии ҳосили пахта, шолӣ, кишти такрорӣ ва меваҳои хурмо, анор, биҳӣ идома дорад. маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ қисман барои таъмини аҳолӣ ба бозор бароварда шуда, қисми дигар дар амбору сардхонаҳо захира карда мешавад. гузориш дар ин хусус. кишоварзони ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияи Ҷабор Расулов бо мусоид будани шароити кору фаъолият, таъмини оби полизӣ, дастрасӣ ба техникаю нуриҳои минералӣ, дар истифодаи замини хоҷагиҳо, заминҳои президентӣ ва қитъаҳои назди ҳавлигӣ масъулияти баланд зоҳир намуда, давоми фасли сол аз 2 то 3 ҳосил ба даст меоранд.
масоҳати умумии заминҳои корам зиёда аз 2000 гектарро ташкил дода, дар кишти аввал сабзавот, картошка, ҷувори макка, дигар номгӯи зироатро ба роҳ монда, дар кишти такрорӣ бошад карам, сабзӣ, серпиёз анҷом доданд ва имрӯзҳо ҳосил омода ва ҷамъоварии он идома дорад. дар ин баробар ҳосили боғҳо низ фаровон буда, раванди ғуничини ҳосили хурмо, фаровонии он бозгӯи баракати кори пурсамари деҳқонон аст. ҳосили хурмо дар боғҳои ҷамоати деҳоти деҳмой аз ҷониби аъзои хоҷагиҳо ҷамъоварӣ шуда, барои давраи тирамоҳу зимистон дар сардхонаҳои нигоҳдории маҳсулот захира карда мешавад ва қисман баҳри таъмини бозори истеъмолӣ истифода мегардад. дар ин рӯзҳои мавсими фасли сол дар хоҷагиҳое ки ба шолипарварӣ машғуланд, дарав хирманкунӣ ва ба анборҳои нигоҳдорӣ интиқол додани шолӣ вусъат дорад. ин кор тариқи техникаи даравкунанда, нақлиёти боркашон ва дигар воситаҳои зарурӣ ки барои давраи ҷамъоварӣ саривақтию беталафи ҳосил пешбинӣ шудааст, иҷро мегардад. дар ҷамоати деҳоти деҳмой зиёда 2000 заминҳои корам ҳаст, аз ҷумла 800 гектар заминҳои шолӣ мавҷуд мебошад. ҷамъоварии шолӣ нағз рафта истодааст. 1 гектар замин 9 тонна шолӣ гирифтосиям. заминҳои хоҷагиҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти деҳмой ки барои шолипарварӣ истифода мешавад, асосан дар соҳили чапи дарёи Сир ҷойгир мебошад. дар ин минтақа асосан биринҷи маҳаллии нави кинҷа кишту парвариш меёбад ва аз ҷиҳати ғизонокӣ ширадор буданаш маъруф аст. бино ба хусусиятҳои биологӣ, шолӣ барои то 2 сол захира ва нигоҳдорӣ кардан мумкин аст. аз ин рӯ хоҷагиҳо раванди ҷамъоварии ҳосилро тезонида, дар фаровонии маҳсулоти ғизоии кишоварзӣ таъмини аҳолӣ саҳми шоиста мегузоранд. با فرا رسیدن موسم زمستان، مسئله آمادگی شبکه‌های برقی شهر پنجکین زیر نظارت و توجه دائمی مسئولان قرار دارد. متخصصان ساحه انرژتیک جریان کارهای تعمیر و نوسازی زیر ایستگاه‌ها و خط‌های انتقال برق را مورد سنجش و نظارت همه‌جانبه قرار داده برای تامین استواری شبکه‌ها در موسم سرما تدبیرهای ضروری می‌اندیشند. گزارش همکاران ما. омодагӣ ба мавсими зимистон яке аз масъалаҳои муҳимтарин дар фаъолияти хадамоти энергетикӣ ба шумор меравад, зеро таъмини мунтазами барқ на танҳо ба зиндагии рӯзмарраи мардум, балки ба фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ вобастагӣ зич дорад. бо ин мақсад мутахассисони шуъбаи агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон ҳолати зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқро мавриди санҷиш қарор доданд. дар натиҷа маълум гардид ки қисми зиёди таҷҳизоти барқӣ аз ҷумла зеристгоҳи барқии рӯдакӣ пурра ба фасли сармо омода аст. дар иншооти мазкур корҳои таъмиру таҷдид, санҷиши устувории дастгоҳҳо, навсозии симҳои интиқол ва таҷҳизоти муҳофизатӣ ба анҷом расидааст. ин тадбирҳо барои таъмини устувори шабакаҳо дар рӯзҳои сармо мусоидат мекунад. дар ҷараёни омодагӣ иваз намудани таҷҳизоти фарсуда, мустаҳкамсозии нуқтаҳои пайваст ва поксозии хатҳои барқ аз шохҳои дарахтон ба таври васеъ баро монда шудааст. бо вуҷуди ин санҷишҳо нишон доданд ки дар баъзе минтақаҳо ҳанӯз ҳам камбудиҳо вуҷуд доранд. аз ҷумла дар деҳаи чинори ҷамоати чинор нуқтаи трансформаторӣ бе муҳофизати лозима фаъолият дорад. гирдаш маҳкам карда нашуда дар ён низ беқулф мондааст ки ин ҳолат метавонад барои кӯдакон ва аҳолӣ хавфи ҷиддӣ ба бор орад. ҳамчунин мушоҳида шуд ки дар баъзе нуқтаҳо шохаҳои дарахтон ба симҳои барқ расидаанд. агар ин ҳолат сари вақт ислоҳ нашавад, эҳтимоли рух додани садама ва қатъи интиқоли барқ зиёд мешавад. бо дар назардошти чунин камбудиҳо мутахассисони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода барои ислоҳи онҳо муҳлатҳои мушаххас муайян карданд. ҳамзамон ба масъулон дастур дода шуд ки то оғози мавсими сармо корҳои иловагии таъмиру поксозиро пурра анҷом диҳанд. шӯъбаи агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон ҷиҳати омода будани ташкилоту муассиса, корхонаҳу идора, кӯчаву маҳаллаҳои шаҳри Панҷакент, хусусан дар шабакаи тақсимоти барқи шаҳри Панҷакент санҷиши нақшавӣ баро монда шуд. дар вақти гузарондани санҷишҳо муайян карда шуд ки дар баробари тадбирҳои андешидаша дар ин самт баъзе камбудиҳо низ ҷой доранд. бо мақсади бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта нисбати шахсони масъул протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда барои бартараф намудани онҳо муҳлатҳо дода шуд.
дар баробари корҳои назоратӣ кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи зарафшон миёни аҳолӣ ва кормандони муассисаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ низ анҷом доданд. дар ҷараёни он ба аҳолӣ зарурати истифодаи оқилона ва сарфакоронаи қувваи барқ фаҳмонида шуда, инчунин тағйиру иловаҳо ба қонунҳои амалкунанда дар соҳаи энергетика ба онҳо шаҳр дода шуд. мутахассисон итминон доранд ки бо анҷоми пурраи корҳои таъмиру таҷдид ва бартарафсозии камбудиҳо шабакаҳои барқии шаҳри Панҷакент бо омодагии комил ба зимистон ворид мешаванд. дар ноҳияи ҷайҳун бо мақсади арзгузорӣ ба фарҳанги миллӣ ва анъанаҳои неки аҷдодӣ, хусусан эҳё ва тарғиби либосҳои миллӣ ба монанди атлас, адрас ва чакан, ҳамчунин баланд бардоштани фарҳанги либоспӯшӣ ва тақвияти ҳисси худшиносии миллӣ фестивали либоси миллӣ нишонаи тамаддун ва фарҳанги миллӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар доираи баргузории фестивали либоси миллӣ ҷиҳати гиромидошти фарҳангу тамаддун, расму оин ва либоси миллӣ ки нишонаи эҳтиром ба таърихи гузаштаи ниёгонамон арзёбӣ мегардад, занону ҷавондухтарон, хонандагон ва кормандони ташкилоту идораҳои давлатии ноҳияи ҷайҳун бо ба бар намудани либосҳои зебои миллӣ роҳпаймоии идона доир намуданд, ки ба чорабинии имрӯза шукӯҳи дигар бахшид. дар чорабинии имрӯза намояндагон аз кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати кор бо занон ва оилаи вилояти Хатлон ва дигар масъулин иштирок намуданд. ба барнамудани либосҳои миллӣ пеш аз ҳама аз бедор намудани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ ва анъанаҳои неки гузаштагони худ, нигоҳ доштани таъриху фарҳанги кӯҳанбунёди миллати тоҷик гувоҳӣ дода дар муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мусоидат менамояд. пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гиромидошти фарҳангу маданияти халқи тоҷик, урфу одатҳои миллӣ, таърихи ниёгон, ҳифзи ҳуввияти миллии тоҷик ва баланд бардоштани маърифату маданияти сокинонро дар меҳвари сиёсати хирадмандонаи худ қарор додааст. мо ифтихор менамоем ки чунин либосҳои тоҷикона ва миллӣ дорем ва пайваста зарур аст ки аз либоси бегона даст кашем ва либоси миллии тоҷиконаи худамонро дар тамоми дунё муаррифӣ намоем. зеро либоси миллӣ ин рамзи тоҷиконаи мост. ҳар як ҷавондухтар аз либоси миллии худ бояд истифода намояд. маврид ба зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри тарғибу ташвиқи чакану атлас ва адрас дар тамоми чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ин матоъҳоро ҳамчун муаррифгари фарҳангу тамаддуни миллӣ манзури ҳамагон мегардонад. зикр шуд ки либоси миллӣ чун ҷузъи муҳими фарҳанги халқу миллат дар ташаккули ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, ватандӯстӣ ва ватанпарастии мардум нақши муҳим мегузорад. миллати тоҷик бо таърихи бостониву тамаддунсози худ дар арсаи байналмилалӣ мавқеи хоса дошта, ҳамакнун бо соҳибистиқлол гардидани кишвар ва тадбирҷӯиҳои роҳбарияти олии мамлакат ба рушди ҳунарҳои милливу мардумӣ ва анъанаҳои неки гузаштагон такони ҷиддӣ бахшида шуд. дар идома аҳли ҳунари ноҳия баҳри болидароҳии иштирокдорон барномаи пурмуҳтавои фарҳангии хешро пешкаш намуданд. боиси хушнудист ки имрӯз фаъолзанони мо, бонувони тоҷик, хонумон ва духтарони ҷавони мо барои боз ҳам ривоҷу равнақ додан ва муаррифӣ намудани либоси миллии тоҷикӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд. мо мардуми тоҷик бояд ки барои ободу зебо ва гулгулшукуфон гаштани диёри азизамон ки номаш Тоҷикистон аст, бояд ки камари ҳиммат бандем, аз ҳар як имкониятҳо самаранок истифода барем то ин ки фарҳанги худро бою ғанӣ гардонем. ҳамзамон дар идома масъулин аз маҳсули эъҷози ҳунармандони ноҳия дидан намуда баҳри рушд ва эҳёи чунин ҳунарҳои қадимаи миллӣ ба ҳунармандзанон изҳори қаноатмандӣ карданд ва дар вазъияти муносиб бо иштироки занону ҷавондухтарони ноҳия озмуни оилаи ҳунармандро баргузор намуданд ки ин тадбир дар дубора эҳё гардидани ҳунарҳои миллӣ нақши муассир хоҳад гузошт. шоҳзода Самандар, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ зиёда аз 30 000 ҳунарманд ба истеҳсоли маҳсулоту маснуоти кори ҳунармандӣ машғуланд. давоми солҳои охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят марказҳои ҳунаромӯзӣ ташкил гардида пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо ба эҳё ва тақвияти ҳунарҳои мардумӣ заминаи воқеӣ гузошт. бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон содироти маҳсулоти ҳунармандӣ ба хориҷи кишвар низ ба роҳ монда шудааст. маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ.
дар Хуҷанд, Истарафшан, Панҷакен, Исфара дар маҷмӯъ дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз рӯи бештар аз 200 касбу ҳунарҳои мардумӣ маҳсулоти кори ҳунармандӣ истеҳсол карда мешавад ва барои ривоҷу равнақи ҳунар бо дастуру ҳидояти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наздики 300 маркази ҳунаромӯзӣ ташкил карда шудааст. наққошӣ, кундалнигорӣ, кандакорӣ, сохтани армуғонҳо аз чӯб, состарошӣ, сандуқсозӣ, мисгарӣ, оҳангарӣ, кортсозӣ, чармгарӣ, кулолгарӣ, заргарӣ, шонасозӣ, аҷубасозӣ, рассомӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, тоқидӯзӣ, читгарӣ, кашидадӯзӣ, адрасу атласбофӣ ва қолинбофӣ аз ҳунарҳои маъмулу қадима ба ҳисоб рафта дар солҳои соҳиби истиқлолӣ эҳёву густариш ёфт. раванди содироти маҳсулоту маснуоти ҳунармандӣ ҳам қобили таваҷҷӯҳ аст. имрӯз аз вилояти Суғд ба зиёда аз 30 давлати дунё маҳсулоти кори ҳунармандӣ содирот карда мешавад. ҷуздонҳо, сӯзаниҳо, дастархонҳо ки пурра бо нақшу нигории миллии худомо бо тарзи кашидадӯзӣ дӯхта шудаанд ба кишварҳои Олмон, Чин, Швейтсария ва Амрико содирот карда истодаем ва мехоҳем ки чунин маҳсулотҳоро боз ҳам содироташонро бисёртар кунем. Истарафшан аз қадим ҳамчун шаҳри ҳунармандон маъруф аст, зеро шаҳр дар масири шоҳроҳи бузурги Абрешим қарор дошта, имрӯзҳо дар 22 маҳалла бештар аз 5000 нафар ҳамчун ҳунарманд фаъолияти босамар доранд. соли 2024 Истарафшан аз ҷониби Шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандӣ ҳамчун шаҳри ҳунармандӣ эътироф гардида ба узвияти ин шӯро пазируфта шуд. Истарафшани Бостонӣ яке аз шаҳрҳои қадимаи ҳунармандӣ ба ҳисоб рафта дар минтақаи Осиёи марказӣ, дар айни ҳол зиёда аз 5500 ҳунармандо аз рӯи 160 ҳунар амал мекунад. дар айни ҳол мо кӯшиш ба харҷ дода истодем ки ҳунари коғазбарорӣ ва мисгарӣ, ҳаккокӣ ба миса эҳё кунем ва ба ҷавонон омӯзонем. дар шаҳри Хуҷанд бошад бештар ҳунари бофандагӣ, пойафзолдӯзӣ, сангтарошӣ, заргарӣ, состарошӣ ва пухтани шириниҳои гуногуну нони тоҷикӣ маъмул аст. давоми солҳои охир ҳунари наққошию кундалнигорӣ ҳам эҳё ва ташаккул ёфт. барои содирот ҳам кор карда истодем. асарҳои мо дар давлатҳои Америка, дар Дания, Хитой, Швейтсария, Франсия, Германия ва дигар давлатҳо содирот шуда истодааст ва таваҷҷӯҳи калон нисбат ба санъати қадимаи мо шуда истодааст. дар шаҳри Хуҷанд давоми манамин 5 соли охир 9 корхонаи истеҳсоли пойафзоли ватанӣ ба роҳ монда шуд ки ин ҳам муваффақияти назаррас мебошад, чунки аллакай 9 корхонаи пойафзолбарорӣ як миқдор одамони бешуғлро бо ҷои корӣ таъмин намуд. ба ғайр аз ин бо пойафзоли ватанӣ ҳам мактаббачагон, ҳам мардуми такҷоиро таъмин карда метавонад. дар шаҳри Исфара устуҳои чирадаст ҳунари кандакорӣ дар чӯб ва кулолгариро пешаи авлодӣ медонанд ва маҳсули дасти онҳо дар даҳҳо намоишгоҳҳои минтақавию байналмилалӣ таваҷҷӯҳи хориҷиёнро ба худ ҷалб кардааст. бо ҳидоятҳои пешвои муаззам аллакай мо дар рақимикунонӣ молу маҳсулотҳои ҳунармандӣ, яъне ки дар бозори тиҷорати электронӣ низ барои содирот намудани маҳсулотҳои ҳунармандони Тоҷикистон қадамҳои устувор ва самарабахш гузошта истодем. бояд ёдовар шуд ки якзамон таваҷҷӯҳ ба касбу ҳунарҳои қадимӣ кам гардида буд. баъди соҳибистиқлолии мамлакат бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ грантҳои давлатӣ таъсис дода шуд ва имрӯзҳо ҳунармандон аз имтиёзҳои зиёд бархурдоранд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. дар филиали коллеҷи тиббии инноватсионии ноҳияи Тоҷикобод 159 нафар ҷавон таҳсил доранд. дар ин даргоҳ барои муҳассилин тамоми имкониятҳо фароҳам буда, синфхонаҳо бо лавозимотҳои зарурӣ таъмин мебошанд. гузориш дар ин хусус.
ضرورت تشکیل فیلیال کالج طبی اینواتسیونی ناحیه تاجیک‌آباد در پرتو دستگیری و غمخوری‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جهت بهتر نمودن سطح و صفت خدمت‌رسانی‌های طبی و آماده نمودن کادرهای میانه طبی از حساب پسران و دختران محلی برای ناحیه‌های کوهستان روانه شده است. زیرا سالهای آخر با افزایش اهالی و بنیاد ده‌ها مؤسسه‌های طبی در یک قطار دهاتی دوردست، نارساگی متخصصان ساحه از حساب همشیره‌های شفقت پورا احساس می‌گردد. با مقصد در سطح ضروری به راه ماندن برنامه‌های تعلیمی در این مکان کسب آموزی همه شرایط‌ها مهیا میباشد تا دانشجویان نازکی‌های کسب پیشه کردهشان را پورا از خود نمایند. این است که درس‌های نظریوی در سیمخانه‌های کشاد و برهوا برگزار گردیده کارهای عملی باشد در بیمارخانه و مرکز سلامتی با کمک طبیبان صاحب کسب گذرانیده می شود تا هر یک کسب آموز از مهارت و ملکه کسبی پیشه کردهش پورا برخوردار شود. در پرتو دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بیشتر دانشجویان فیلیال کالج طبی اینواتسیونی را اساساً دختران محلی تشکیل می‌دهند که از ناحیه‌های منطقه به تحصیل فرا گرفته شدند تا خوانده صاحب کسب شوند، زیرا بیشتر مؤسسه‌های طبی ناحیه‌های منطقه و کارمندان میانه طبی نیاز دارند. در شفت بینایی تعلیمی برای دانشجویان از دیگر ناحیه‌های دوردست تحصیل داشته خوابگاه موجود میباشد که همه این غمخوری‌های دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای صاحب کسب شدن جوانان روانه شده است تا آنها بعد ختم کالج در مؤسسه‌های طبی منطقه به اهالی خدمت رسانند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه تاجیک‌آباد. در صحیفه نوبتی همکاران ما شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازم. توجه نمایید. در هندوستان وضع آب و هوای افلاس به وضع سلامتی ساکنان محلی ضرر جدی می‌رساند. بر اثر دود غلیظ صفت هوا در پایتخت هندوستان شهر دهلی به سطح خطرناک رسیده است. سبب افلاس شوی هوا این آتش زدن زمین‌های کشاورزی پس از جمع‌آوری حاصل می‌باشد. وضعیت را جشن ملی هندوستان وقتی که ساکنان از آتش‌زدان‌ها استفاده می‌بردند بدتر کرده است. در شهر فعالیت کارخانه و مکتب‌ها و اینچنین حرکت نقلیات موقتاً قطع گردید. کارمندان نظارتی هندوستان خبر دادند که ساکنان محلی به نقاب‌های محافظتی به بیرون نبرایند. برای تازه کردن هوا مقامات آزمایش باران صنعی را آغاز کردند. کارمندان آب و هواشناسی امیدوارند که بارش‌ها در روزهای نزدیک به پست شدن سطح افلاس-شوی مساعدت می‌کند. як сокини Лос-Анҷелес аз сирояти зукоми нили ғарбӣ ба ҳалокат расид ки ин аввалин ҳолати марг аз вирус дар ин минтақа аз аввали сол мебошад. дар маҷмӯъ 14 ҳолати сироятёбӣ ба қайд гирифта шудааст ки нисфи онҳо ба водии Сан-Фернандо рост меояд ки дар он ҷо вазъи санитарии бад ба қайд гирифта шудааст. тибқи иттилои маркази назорат ва пешгирии бемориҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳама сола тақрибан 2000 амрикоиҳо ба вируси нили ғарбӣ мубтало мешаванд. нишонаҳои бемории мазкур табларза, дарди сар, дарди бадан, хунрезӣ ва зуком мебошанд. дар штати Пенсилвания Иёлоти Муттаҳидаи Америка тирпаронӣ ба вуқӯъ пайваст ки бар асари ҳамлаи ҷинояткор як нафар ба ҳалокат расида, зиёда аз 6 каси дигар ҷароҳати вазнин бардоштанд. дар натиҷа кормандони полис маҳалли ҷиноятро иҳота карда ба сокинон ҳушдор доданд ки наздик нашаванд. сабабҳои ба вуқӯъ пайвастани тирпаронӣ то ҳол муайян карда нашудааст. кормандони полис ҳодисаи мазкурро баррасӣ намуда истоданд. комиссияи аврупо мета ва тиктокро дар вайрон кардани қонун дар бораи хидматҳои рақамӣ айбдор кард. танзимгар чунин мешуморад ки платформаҳо дастгирии муҳаққиқонро ба маълумот маҳдуд мекунад ва барои корбарон шикоят кардан аз мундариҷаи ғайриқонуниро мушкилтар менамояд. ба гуфтаи комиссия ин ба тафтиш кардани он ки чӣ гуна шабакаҳои иҷтимоӣ ноболиғонро аз маълумотҳои манфӣ муҳофизат мекунанд халал мерасонад. илова бар ин мета барои механизмҳои бесамари шикоят ва нест кардани паёмҳо айбдор карда шудааст. агар қонуншиканиҳо дар ҷараёни тафтишот тасдиқ карда шаванд, 6% гардиши ҷаҳонии ширкатҳо ба ҷарима кашида мешаванд.
дар париж ду гумонбар дар ғоратгарии лувр боздошт шуданд. Яке аз онҳо дар фурудгоҳ ҳангоми кӯшиши парвоз ба Алҷазоир, дуввум дар наздикии пойтахт дастгир карда шуд. Ба гуфтаи полис ҳар ду қаблан барои дуздӣ ва содир намудани киберҷиноятҳо дастгир карда шуда буданд ва инчунин ду шарики дигари онҳо ҷустуҷӯ мешаванд. Тафтишот муайян кард, ки баъзе ғоратгарон бо истифода аз манораи мошин ба галереяи Аполлон ворид шуда, сипас бо скутерҳо фирор намуданд. Дар ҷустуҷӯи ҷинояткорон зиёда аз 100 муфаттиш фаъолият доранд. дар ҷазираи Ямайка тӯфони шадид бо номи Мелиса ба амал омад. Тӯфони мазкур ба категорияи 4 дохил мешавад. Тибқи гузориши охирини Маркази миллии мубориза бо офатҳои табиӣ дар натиҷаи боришоти шадид тӯли чанд рӯз мешавад, ки дар Ямайка ва инчунин дар ҷазирае, ки дар он Гаити ва Ҷумҳурии Доминикан ҷойгиранд, боронҳои шадид меборад. Эҳтимолан обхезии фалокатбор боиси ба амал омадани ярч хоҳад гашт. давоми чанд соли охир шаҳри Душанбе мизбони чорабиниҳои сатҳи баланди сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва варзишӣ мегардад. ин навбат дар шаҳри Душанбе мусобиқаи байналмилалӣ оид ба карате Киёкушинкай баргузор шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳад. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба карате Киёкушинкай дар доираи тадбирҳои 400 рӯзи ташаббускорӣ, иқдоми ҳизбиёни пойтахт барои таҷлили 35-солагии соҳиби истиқлолӣ роҳандозӣ гардида, дар он намояндагон варзишгарони як қатор кишварҳои ҷаҳонӣ широк намуданд. дар маросими ифтитоҳи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба карате Киёкушинкай масъулони кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи иҷроияи ҳизб дар шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи карате Киёкушинкай дар Осиёи марказӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок доштанд. таъкид гардид, ки истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шароиту имкониятҳои фарохро ҷиҳати рушди ҳамаҷонибаи соҳаи варзиш фароҳам овард ва дар ин замина иншооти зиёди муосири варзишӣ, аз ҷумла толорҳо, ҳавзҳо ва марказҳои нави варзишӣ дар саросари мамлакат бунёд гардиданд. гуфта шуд, ки рушди соҳаи варзиш ва ташаккули тарзи ҳаёти солим дар меҳвари барномаҳои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон қарор дошта, минбаъд низ ҷиҳати оммавӣ намудани варзиш ва ташкили мусобиқаҳои варзишии сатҳи байналмилалӣ тадбирҳои амалиро роҳандозӣ менамояд. соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ яке аз рукунҳои муҳими ҷомеа барои тарбияи насли наврас, таҳкими саломатӣ ва ташаккули инсони комил ба шумор рафта, он ба муаррифии давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ мусоидат менамояд. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба карате Киёкушинкай бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе доир гардида, дар сатҳи баланди ташкилию меҳмоннавозии тоҷикона гузаронида шуд. роҳандозии чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ба таҳкими дӯстию рафоқат ва ҳамгироии варзишгарону намояндагони масъули кишварҳои иштирокдор мусоидат намуда, ба рушди бештари ин навъи варзиш байни наврасону ҷавонон замина мегузорад. баъд аз рақобати варзишгарон дар вазнҳои муайян ва муаррифии маҳорату истеъдод, ғолибон бо диплому тӯҳфаҳои хотиравии мусобиқаи байналмилалӣ оид ба карате Киёкушинкай қадрдонӣ шуданд. дар шаҳри Турсунзода бо мақсади тарғиби шоҳмод ва ҷалби ҷавонону наврасон ба ин намуди варзиш тамоми имкониятҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. ин иқдом барои рушди зеҳни насли наврас саҳми муҳим мегузорад. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода мусобиқаи кушод оид ба шоҳмод баргузор гардид. мусобиқаи мазкур бо мақсади оммавӣ гардонии варзиш, рушди шоҳмод ва тарғиби он миёни наврасону ҷавонон доир шуд, ки шоҳмодбозон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок карданд. ман дар ин бозӣ иштирок намудам ва ҷои аввалро ишғол намудам ва барои мо тӯҳфаҳое доданд, ки мо аз ин тӯҳфаҳо хеле шод ҳастем ва мехоҳем дар оянда инчунин бозиҳо бисёртар шавад. бояд гуфт, ки мусобиқаи шоҳмод аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сардор 2008 сарпарастӣ гардид. ҳамчунин аз тарафи ин ширкат ба ғолибону иштирокчиёни мусобиқа дар фазои тантанавии тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. ин чорабинӣ ҷавонон, калонсолон ва наврасонро дар бар мегирад. ширкати Сардор на танҳо ба шоҳмод, балки ба дигар намуди варзишҳоям сарпарастӣ ва саҳми худро мегузаронад.
воқеан ҳам рушди соҳаи варзиш новобаста аз намуди он яке аз ҳадафҳои асосии давлат ба ҳисоб рафта, сол то сол барои ҷалби ҷавонону наврасон ба намудҳои гуногуни варзиш тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Бо дар назардошти ин дар шаҳри Турсунзода низ як қатор варзишгоҳҳои замонавӣ ва комплексҳои варзишӣ амал менамоянд, ки ҳамарӯза дар онҳо варзишгарон тамрин намуда тарзи ҳаёти солимро тарғиб менамоянд. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоъотии ахбор. хайр саломат бошед. чойи сиёҳ бо ширинии махмалии манго ва аромати ҷалбкунандаи личи. Тес Фэнтези, фантазияи чойи пурдурахш. иқдоми орзуҳои тирамоҳӣ аз ҳумо бонк. фоизҳои қарзи ба 3 то 6% барои тамоми мизоҷон паст шуданд. ҳумо бонк, аз орзу то амал. муфассалтар 544. пешвоз гиред ғолиби шоҳ ҷоизаро муборак бошад. раҳмат. Ман медонистам ки бурд мекунам.